салом бинандагони хабартиҷӣ. Инак боз як хабари хуш ҳаст, ки билетро шумо метавонед ҳозир посольство нарафта, телефон накарда ва ташвиш накашида метавонед аз ҳафтаи оянда через онлайн харид билетро. Москва, Душанбе, яъне аз тамоми шаҳрҳо мешавад харидорӣ кардан. метавонед через телефон, через ноутбук харид, барое ки онҳо хеле одам зиёд шуд дар посольства, хеле телефонҳо зиёд шуда истодааст, вайҳо успеҳ накарда истоданд. барои ҳамин онҳо ҳамахе сайт кушоданд, ки через онлайн шумо метавонед харидорӣ кунед ва шумо метавонед нависед дар сайтҳое, ки сайтҳои боваринок бошад. Масалан, Яндекс медаред, сайтҳои як хел одамои мошеннико ҳастанд, ки аз сабаби ҳамин истифода мебаранду билет мефурӯшанд. боварӣ накунед. агар бисёр дар сайт боварӣ надошта бошед, шумо метавонед равед аз худи аэропорт харид. дар кадом шаҳре ки бошед, шумо метавонед рафта аз худи ҳамун аэропорти ҳамунҷа билета харид. ва дӯстони азиз, зимни як мулоқоти онлайни директори агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон гуфт, агентии федералии нақлиёти ҳавои Александр Нерадко ташкил дода шуд, ки парвозҳои содиротӣ аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймои Русия ва Тоҷикистон ҳамзамон ҳамкорӣ дар соҳаи истифодаи қобилияти ҳавопаймоҳоро баррасӣ карданд. яъне мешавад, дӯстони азиз, ба қарибӣ кушода мешавад, баъд аз январ мо 100% боварӣ дорем, ки баъд аз январ, худо хоҳад, январ, феврал, март бояд кушода шавад тамоман. вале ки шумо ҳозир метавонед ба тариқи онлайни ҳам харид ҳамин билетро. билет 350 евро будааст. шумо метавонед ҳаминро чӣ кунед, дар интернет занед, фаҳмед. ягон савол дошта бошед, ҳатман нависед, чунки бисёри бачаҳо намедонанд ҳозир чӣ хеле кунанд. посольствоам телефонҳоро ҷавоб наметиҳанд ва одам хеле зиёд аст, телефон мекунанд ва онҳоам успеҳ намекунанд дар ҷавоб додан. ва шумо метавонед ҳозир тариқи онлайнӣ харида и парвоз кунед ба ватан. ягон ҳатман нависед дар комментарий, ягон савол дошта бошед.